Дуруд шунавандагони гиромӣ, роғибони адабиёт. Ба таваҷҷӯҳи шумо азизон осори мукаммали яке аз шоирони ҳавзаи адабии асри 19 Бухоро Шамсиддин Шоҳин таҳти унвони Куллиёти Шамсиддин Шоҳин дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Ализода Абдурашид Хуҷамқул бишнавед. Гуфтори чордаҳум. Шинохт ва бузургдошти гузаштагони миллат яке аз унсурҳои ифтихори ватандорӣ ба шумор меравад. Аз ин рӯ иқдоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди рӯ овардан ба гузаштаи фарҳанги миллат дар робита бо дарки мақоми гузаштаву имрӯзаи тоҷикон дар густариши тамаддуни башарӣ шоистаи таҳсин аст. Доираи адабии Хатлонзамин дар асри 19 ва ибтидои асри 20 шоирони зиёдеро ба камол расонидааст. Аксари онҳо дар Бухоро таҳсил карда, сипас ба зодгоҳи худ баргаштанд ва ба ҳаёти адабии Хатлон ворид гаштанд. Носиҳи Кӯлобӣ, Ҳоҷи Ҳусайни Кангуртӣ, Раҳимӣ, Ҳоҷи Маҳмудхоҷаи Балҷувонӣ, Мулло Раҷаб, Мирзо Қадам Муҷрими Роғӣ, Мизробхон Хотирӣ ва боз бисёр дигарон аз он ҷумлаанд. Ин шоирон дар рушд ва такомули адабиёти ин давра ҳиссаи беназири хешро гузошта, бо осори гаронбаҳои худ дар баланд бурдани завқи маънавии аҳли ҷомеа таъсири мусбат расонидаанд. Шамсиддини Шоҳин аз ситораҳои дурахшони адабиёти форсу тоҷики охири асри 19 мебошад, ки номи ӯ ба воситаи номи падараш Мулло Амон, ки аз донишмандон ва мударрисони машҳури Бухоро будааст, бо номи Кӯлобӣ алоқаманд аст. Устод Садриддин Айнӣ дар намунаи адабиёти тоҷик чунин фармуданд: падари Шоҳин Мулло Амон ном Кӯлобист. Аз ватани аслияш ба нияти таҳсили илм ба Бухоро омада, дар ин ҷо таваттун ва издивоҷ карда. Шоҳин дар Бухоро таваллуд ёфта ва касбу камол намудааст. Дили бечора ки ҳар шаб ба фалак фарёдаш мебарад, кист ки аз зулф ситонад додаш. Гар ба савганд ба ман аҳди навозиш бандӣ, чун ба худ ми нигарам ми кунам истибдодаш. Тифли ман ҳарфи вафо ҳеҷ назад бо ман ҳеҷ, ҳама таълими ҷафо кард магар устодаш. Андар ин боғ ниҳоли тарабе сар накашид, сарсари ҳодиса то бар наканад бунёдаш. Ҳар ки тавқеи муҳаббат ба сари хеш ниҳод, шаш ҷиҳат дарду ғам ояд ба муборакбодаш. Хок гардидаму чун бод гузашт аз сари ман, ба чӣ тақриб Худоро гузарам бар ёдаш. Табъи Шоҳин ки ба алтофи сухан машҳун аст, هست ویرانه و کردند به گنج آبادش. اوریان تنی که سر نهد از عجز بر درش، بخشد ز لطف کسوتی کافور در برش. بیرون چکد ز دیده خفاش ماهتاب، گر نیم شب طلوع کند مهر خاورش. من باده از صراحی وارونه می کشم، در گردش آورند به بزم که ساغرش. آیا بود که از مدد بخت چاره ساز، در رشته امید کشم بار دیگرش. آن گوهری نفیس که شاهین ز روی لطف، می سفتمی به مثقب یاقوت احمرش. دوش آمد برم افکنده دو گیسو به دو دوش، عنبرین سلسله ها ریخته در گردن و گوش. دست در گردنم انداخت چو زلفی خود و گفت، که دلت حلقه گیسوی مرا حلقه به گوش. چونی و چون شب و روزت به سر آمد بی من، با کی می خوردی پیمانه کجا کردی نوش؟ گفتم ای گل به دو چشم و به دو زلفی تو قسم، که نشد یک نفس از گریه دو چشمم خاموش. گاه از ناخن غم دل چو نگینم به خراش، گاه از آتش دل سینه چو دیگم به خروش. چون شنید این سخن افشاند ز لب شکر و بگفت، کی سخنهای تو شیرین تر از شکر و نوش. بی تو سوگند به پیمانه که من نیز شبی می ننوشیدم و بودم چو خمی باده به جوش. لیک امشب چو تو را دیدم و خرسند شدم، در دلم نی غم دی ماند و نه اندیشه دوش. رفتم از خود چو به گوش آمدم این گونه خطاب، در سر از شوق سرودم نه خرد ماند و نه هوش. شدم از وجدی طرب خرم و فرخنده چنان، کاید از جلوه گهی عرشی برین وحی و سروش. شد چو فارغ ز سخن خواست می و ساغر و راند، سخن از میکده و مغبچه باده فروش. به هوای لب یاقوتی و مرجانی خویش، باده نوشید و بشد گرم سر از نوشانوش. Гуфт: